ассалому алайкум бародарони азиз. ба нақли ин қисса сар мекунем. чӣ гунае ки мо медонем бисёре аз бачаҳои тоҷик аввал рафта дар Русия кор мекунанд ва баъди оне ки пули тӯйро ҷамъ карданд ба Тоҷикистон омада бо орзуву ҳавас хонадор мешаванд. писаре дар ғарибӣ буд. ӯ ба нияти зангирӣ ба Русия рафта буд. шабу рӯз хоби ба роҳат нарафта пули заруриро ҷамъ мекунад. дар Тоҷикистон аллакай модараш барои ӯ арӯс мекофт. билохира ба як хонае ба хостгорӣ мераванд ва як духтари зебоеро меёбанд. сураташро ба писар равон мекунанд. писар суратро дида дарҳол розигии худро медиҳад. 2 моҳ пас тӯйро муайян мекунанд. писар барвақттар ба Тоҷикистон меояд, то ки хонаҳояшонро таъмир карда ба тӯй тайёрӣ бубинанд. ҳар гоҳе ки писар барои қарзҳояш ғамгин мешуд, аз кисааш сурати духтарро бароварда медид ва хурсанд мешуд. тӯй ҳам қариб омад. рӯзи тӯй табассум аз лабони писар дур набуд. ӯ фикр мекард ки беҳтарин рӯзи ҳаёташ аст. ба хонаи арӯс рафта аз дасти ӯ медорад ва ба хона меорад. писар ҳарчи тезтар мехост арӯсашро аз наздик бубинад ва бо ӯ суҳбат кунад. шаб мешавад. ҳардуи онҳоро дар хонаи танҳо мегузоранд. писар хандида ба назди духтар медарояд, аммо мебинад ки арӯс ғамгин аст. 2 ракаат намоз мегузорад ва аз рӯи ҷойнамоз бархоста арӯсро ба ҷойгоҳ даъват мекунад, аммо арӯс ба ҷойгоҳ намеояд. писар каме интизор мешавад, вале духтар фикрашро дигар намекунад. писар гумон мекунад ки духтар шарм дошта истодааст ва ба ӯ то шаби дигар муҳлат медиҳад. субҳ мешавад. писар аз ҷойгоҳи хоб мехезад ва мебинад ки арӯс дар ҷойгоҳи хоб нест. фикр мекунад ки барои руфтани ҳавлӣ ба берун баромадааст. худаш оби таҳорат мегирад ва ба ҳаммом меравад. аз пушти дари ҳаммом овози арӯсро мешунавад. дилаш дур рафта зуд дарро мекушояд ва мебинад ки арӯс беҳуш дар замин хоб аст ва худ ба худ гап мезанад. ӯро бардошта ба хонаи хоб мебарад. муллое ки никоҳи онҳоро баста буд, омада духтарро мехонад ва мегӯяд ки арӯсро дар чила танҳо нагузоред. писар аз ин пас хобаш гум шуда буд. шаби дуввум низ духтар намегузорад писар ба ӯ наздик шавад. писар чӣ кор карданашро надониста мехоҳад маҷбур ба ӯ расад, аммо духтар мегурезад. падару модараш аз писар хоҳиш мекунанд ки ба наварӯс муҳлат диҳад. нисфи шаб писар ногаҳон аз хоб бедор мешавад. мебинад ки арӯс дар ҷойгоҳ нест. ба берун мебарояд, аммо ӯро намеёбад. ногаҳон овози арӯсро аз ҳаммом мешунавад. дари ҳаммомро кушода мебинад ки арӯс дар замин афтидаву худ ба худ суҳбат дорад. саҳар боз муллоро ба хона меоранд. мулло арӯсро мехонад ва маслиҳат медиҳад ки нафаре бояд ӯро хоб нарафта посбонӣ кунад. шаби дигар писар хоб намеравад. имшаб низ мехоҳад ба арӯсаш даст дарозӣ кунад, аммо арӯс иҷозат намедиҳад. дарро маҳкам карда писар тамоми қувваташро сарф мекунад ва ӯро дошта мехоҳад ҳамхобагӣ кунад. духтар чароғаки болои мизро гирифта ба сари писар мезанад, аммо писар сабр карда наметавонад ва худи ҳамон шаб ба падару модари арӯс занг зада мегӯяд ки омада духтарашонро баранд. шаб падару модари духтар омада хоҳиш мекунанд ки то сиҳат шудан духтарашон дар хонаи онҳо истад. ногаҳон духтар боз беҳуш мешавад ва мегӯяд: модарҷон, маро аз ин ҷо бубаред. дили падару модар ба ҳоли духтарашон месӯзад ва ӯро аз хонаи шавҳараш мебаранд. аз байн чанд рӯз мегузарад. писар дар хона нишаста буд ки овози мошин аз пушти дарвоза баланд мешавад. дарро кушода мебинад ки як мард аз дохили мошин баромада ба тарафи ӯ меояд. писар ҳайрон мешавад ва ӯро ба хона таклиф мекунад, аммо он мард рад карда зуд сари масъала меояд. ту ба духтар ягон бор расида будӣ? писар аз ин саволи ногаҳонӣ ҳайрон мешавад ва сабаби пурсидани ин саволро мепурсад. мард мегӯяд: дар асл ман бо ин духтар 3 сол мешавад гап мезанам. ин духтарро ман аз ҷонам бештар дӯст медорам. домод аз ҳамаи ин корҳо ва саволҳо ҳайрон шуда ба ғазаб меояд ва ба рӯи мард мушт заданӣ мешавад, аммо аз даруни мошин 2 милиса баромада dastoни ӯро медоранд. писар ҳоло ҳам ҳайрон буд. мард давом медиҳад: ин духтарро аввал ман гирифтанӣ будам, аммо ту аз куҷое пайдо шудӣ ва ҳамаи нақшаҳоро вайрон кардӣ.
ман вақте ки ба духтар хостгор фиристоданӣ шудам, маро тӯҳмат карда мехостанд зиндон кунанд. аз бас ки ман бегуноҳии худамро исбот карда аз зиндон баромадам, мехоҳам духтарро аз ин ҷо бубарам. писар аз ҳамаи ин корҳо ҳайрон шуда буд ва ҳеҷ кор карда наметавонист. ӯ аз дасти милисаҳо халос шуда мехост ба он мард ҳамла карда сару рӯи ӯро хуншор кунад, аммо чашмаш ба арӯс афтод. арӯс ҳамаи инро аз даруни мошин тамошо мекард. мард низ арӯсро аз даруни мошин ҷеғ зад, то пеши онҳо биёяд. духтар низ аз мошин фаромад. ӯ ба назди писар омада гуфт, ки ман худро ба девонагӣ задам, ки маро бо обрӯ аз хонаатон пеш кунӣ. аслан ман ҷин надоштам ва дар ҳаммом бо ҳамин мард гап мезадам. акнун маро ҷавобамро деҳ ва ба ҳама бигӯ, ки аз сабаби бемориаш ман ӯро талоқ додам. писар низ дар сари қаҳл талоқи ӯро медиҳад ва онҳоро аз хона пеш мекунад. мард аз кисааш як банча пул мебарорад ва дар пеши писар мепартояд. писар аз сари қаҳр банчаи пулро гирифта дар сари мард ҳаво медиҳад. духтар ба мошини онҳо нишаста меравад. охири қисми аввали қисса. дар қисми дуввуми қисса рӯзи дигар ҳамон мард боз ба хонаи писар меояд. духтарро барои чӣ боз ба хонаи писар меоранд? падари духтар ба писар чӣ мегӯяд? чаро писарро милисаҳо мебаранд? мақсади бори аввал ба шавҳар баромадани духтар чӣ буд? ҳамаи инро бародарон дар қисми дуввуми қиссаи арӯси ҷинзада метавонед тамошо кунед. ба канали Хун обуна шавед ва интизор бошед. бо эҳтироми бузург, Хун.